Салом алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайка фаромӯш накунтон, подписасия албатта фаромӯш накунтон, чунки хабарои нав ба нава аз канали мо бохабар мешавам. бародарҷоно, бародароми дар Чилгазӣ як боғи абрикос, фақат боғи абрикос, зардош пурра абрикос, қариб 99% абрикос, дарахтош ҳамин ба чими худотон дидостон, ҳамин 15 сола 20 сола дарахто, сурташ ҳамаш абрикос. ана 4 қатор абрикос пурра, ҳар қаторшам 25 таи, ҳай 4 ним қатор, ҳар қаторшам 25 бехи, ҳай дарахтош. мана дарахтош ман нағз нигоҳ кард ки обаш бемалол, обаш ягон хел проблемагиш не, документаш хоҷиги деҳқони ягумра, хоҷиги деҳқони ягумра. ин номотон гузаронда метавонтон бо ин бобу хонаам карда метавонтон, оғалам карда метавонтон бародаро. обош нағз, графикош нағз, мана дарахтош ягон бех хушку ва ош нест, ҳамаш қоидави охлос шуда, диги вақт-вақтшам обошуда метиҳанд, ягон хел қоидагӣ не, ҳамаш абрикос, абрикосҳои зӯр. мана бародаро 4 қатор, 4 ним қатор пурра. мана дарахтоша мебинам, гӯйтонага ман марҳамат, дарахтош ҳамаш шохдори, ҳамин ҳар якташ ҳамин кама ҳамту средни ҳисоб кунед, дигар 15 гам назда мекунад. 120 дарахти калонашай, 120 бех дарахтои калонашай. ин дарахто оба сер, ягон хел қоидаги хел дарахто не, ҳамаш 100%. ман битон ман аштақошам нишон медиҳам. аштақошам нишон медиҳам. 1 гектару 10 сотиқ ё 1 гектару 20 сотиқ де бо битон, агар гиртон иншоалло документошо мебиним, ава ҷудокарӣ метим, ман ки харидор бошад ин документанда бародаро, гектараш бисёр, акун одам ҳаққи худшон ҷудокарӣ мефурӯшанд, номи худшонанда ки биёд номашро гузаронда мегирад, ягон хел проблемагиш не. документшо биён сразу нишон медиҳем. шароитош нағз, лабеки канал, агар одамои воруху чорку бошанд, агар бетарс, бе ягон хел ваиш не, мана ин полнеми територи чоркуи ворух гитагӣ, ёни беломоя бачаҳо омда хардагӣ, 1 гектар 2 гектар боғҳои хардагӣ, чоркуи ворухи бачаҳо дӯстои мо омада амо гирифтагӣ. барои ҳамин нархаш бародарҷоно, сомон мегирем 170 000 сомон, бо савдо мешад албатта. ҳамин бовар кун то ҳамин бо темболи абрикос донтонга 1 сол сал тунуктар мекунад, 1 сол сахт шурӯъ мекунад. ин сол донтонга ин соли бараш ки гирад ба худо ки ҳамин 1 сол ба ё 1 сол ба ё расо 2 сол ба плюс 100% карда мегирад пули мехардагишона. иншоалло аввал худо карда мегирад. барои ҳамин ман нархша гуфтам, документошо гуфтам, бехи зардолушо гуфтам, чанд бех суртошо гуфтам. ин боғ Чилгазинда тарафи Ганҷаки худамонда собствениёнда харидори аниқ боштон бародарҷоно, фақат ки телефон мекунтон, мо рафсиямфта худохоҳад ман во хӯрда албатта
шумоно овара нишон дода қоида бикара. инҷа ба якти дигар баишем ки хона кара метавонед, оғал кара метавонед бародарҷоно. хона оғал карам ба иҷозатай. ин хоҷиги декони ягумра мугад. беҳад на беҳад зӯр мана бародаро. обашам зӯр, сурти зардолушам зӯр, ҳама ҷиҳата зӯр. рӯи экран номери телефономай. телефон мекунтон гап мезанем, савдо мекунем, худохад метиҳем, ёфта метиҳем. овра нишон дода иншоалло ҳама гапкортон ҳалка метиҳам. занг зентон 988 47 00 28. ватсапашамай ҳам ту занг зентон ҳамиша. барои дастгириятон якҷон ташаккур. ҳамин подписация кунтон, худо тинҷитияд. як дастгири шумо лозим. ҳамин дастгири шумо фақат подписация. раҳмат ба худо.